салом алейкум, дӯстони азизам. Имрӯз мехоҳам барои шумо тарзи заказ кардан аз сайти Алиэкспрессро нишон диҳам, чунки бисёриҳо аз ман хостанд, хоҳиш карданд, ки ба мо нишон деҳ гуфта. Имрӯз барои шумо нишон медиҳам, дӯстонам. Чӣ мебинед, ин сайт бениҳоят чизош арзонай, ай Хитой меёранд. Доставкаш ҳам пулакати ҳастай, ҳам доставкаш бепулам ҳастай, арзонам ҳаст, ҳами хел қиматам ҳаст, ҳар намуд. Дар ин ҷо шумо дар ин сайт любой намуд чизро метавонед ёфта. Одежда барои кӯдако, барои худатон, барои одежда барои мусулман ка гуфтаин гапҳо, ҳами хел обув, ҳар чӣ мефурӯшанд. Короче, духтарон, медароем профилатон вақте ки шумо ина заказ скачат карден ай Play Market, вай мешад. Ҳамин хел бояд ному фамилиятона ҳамаша нависен, адресатона бояд нависен. Ин карта бояд дар кораи картаи Сбербанк дошта бошед, номерои картатона менависен. Ҳамин хел адресатона тоғрӣ мекунен. Россия гуфта Москвада бошад Москва, ё ки ягон давлати дигар бошед регион медироен. Регионда ҳамаи баё ҳаст, тарафҳои Москва, Дагестан, ҳамин ҳама ҷо ҳаст, духтаро. Ҳамин дуромада ҳамаша тоғрӣ мекунен, ному фамилиятона менависен, электронни почтатона менависен, номерои телефонатона, адресатона пурра менависен. Адресе ки шумо ин посилкая получат мекунен. Адреси худатона бо метавонед адреси ки почта ҳаст унҷа нависед. Дар инҷа боз индекси адреси худатона менависед, баъд индекси почтая менависед, духтаро. Ҳамин хел ҳамаро тоғрӣ карден, баъд инҷа поиск дорад. Поиск ба менависен держатель для сосочка. Ин хел соска менависен ва худаш мебурад. Вақте навистен мебинен дар инҷа ҳар намудаш ҳаст арзон, қимат, доставкаш пул кати меистад, доставкаш бепул меистад. Бо ҳам хел медароен тагашам мебинен отзывҳо навистагиай. Кани ин чӣ хел аст гуфта навистагиан, товар пришла хорошо, ҳаминқадар вақта омад, ҳамин хел хушрӯай гуфта навистагиан, духтаро. Инҷа медароем мебинен ки ҳамин чиз чӣ хел ай хушрӯай ё ки безеб. Ман аянам инҷа заказ кардам 267 рубл. Инҷа ман заказ кардаги 253 рубл буд, ҳамиқа буд. Ҳозир бо камтар қимат шудааст. ҳамқо заказ мекунед, поёнда нигоҳ мекунед отзывҳоя чӣ хелияй, чӣ намуд омадагиай гуфта. Баъд купить сейчас мекунед. Унҷа ки шумо картатона задагӣ набошад, бо карта мепурсад, картатона мезанед. Баъд медароен ин вақте ки заказ карда шуден, баъд ҷои продавецаш медароен. Менависен дар продавец ки короче, ҳамин хел мехоҳам ки ман аллакай заказ кардам. Здравствуйте, я уже заказала. Сделайте, пожалуйста, по имя, номи кӯдакчатона ба англисӣ менависед, ки то ки оно мепурсанд ки ба англисӣ навис. Баъд роӣ мекунед ва ё мехонанд, ба шумо карда равон мекунанд. ҳамин хел духтаро, дар ин поиск шумо любой чӣ метавонед нависта. Товар барои хона, барои берун, барои кӯдак, барои ден раждени кӯдак, ҳама чӣ ҳаст, духтаро. ҳамин хел ҳамаро хоҳен, ҳамин хел дар корзинатон добавид мекунед. Инҷа добавид в корзину навистагӣ. ҳамин хел куртачакҳои хушрӯам ҳаст, ҳам қимату ҳам арзон, ҳар намуда, духтаро. хулоса ҳамин хел, духтаро, хостем шумо ман ба шумо нишон диҳам. Ман бовар дорам ки ба шумо фаҳмо аст ҳама чиз. Ягон чӣ нофаҳмо бошад, бод нависед, ҷавоб медиҳам. Боз медароен заказ отправлено. Унҷада шумо вақте заказ мекунед, баъди ҳамин қадар рӯз ин заказа ба шумо равон мекунем меган. Вақте ки равон кардан, баъд шумо метавонед ки отслеживание кунед. Отслеживание кунед, инҷада ҳамаш инҷа навистагӣ ки дар куҷояй ҳозир посилкаи шумо, дар кадом давлатай, дар Хитояй, дар Конгокай. Ҳамин хел оста оста омада ҳар рӯз дар почтаи шумо мерасад. Вақте ки дар почтаи шумо расид, шумо баъд ба шумо қоғазча мебиёяд, ё ки шуморо занг мезананд, шумо ба ҳамон қоғазча, ба ҳамин номи ҳамин рафта мегиред. Ба ҳамин номери посилкатон рафта мегиред доставкатона. Худо хофиз, дӯстонам, ба ҳамаи шумо хайр мегӯям.